Духта ку меган, галери духтари гап мемем, гап мепартои, ответ бетабо гап кудам хела. Ой. Э, о қати одамо шухади мекунан, ки нигоҳ чихе. Салом алейкум, духтараки хула. Ин маймунчара хати куҷо гардондестӣ? Эй пионуска, мембри камтар бихӯри, ақли дар ҷош беста. Мебахшидави, ин сагай, маймунча нестай. Мебахшӣ, апа, ман ҳамин сага пурсидаистам, ки ин маймунчара хати куҷо гардондестӣ. Як замоне буд, устодон мегуфтанд, ки тӯҳфа шогирде, ки дар ҳайрат орад устодро. Замони гузашта буд. Ана ин замоне омада, ки туф бар он шогирде, ки дар ҳар як поворот подводить кунад устодро. Салом алейкум, дӯстони азиз. Айни ҳол мо дар студияи Илҳом Муродов, ана дӯсти азизи ман, ҳузур дорем. Албатта, як суруда кардастем бо номи «Духтараки ҳамсоямон». Чӣ хел, Илҳомҷон? Духтараки ҳамсоямон. Албатта, айни ҳол омода шуда истодааст. Ваъда мекунем, ки то 8 март ба шумо пешкаш мекунем. Сарбаланд бошед. Ягон гуфтанӣ